салому дуруд ба ҳар як нафаре ки дар ин канал қарор дорад. имрӯз баҳри шумо боз як хабари навинеро омода намудам ки писанди шумо хоҳад гашт. озода раҳмон мушкили рақами 1-ро гуфту бори дуюм нигарониро ба раҳмон расонд. озода раҳмон раиси дастгоҳи иҷроияи раисҷумҳури тоҷикистон дар феҳрасти мушкилоте ки додситониҳои кишвар бояд ба он таваҷҷӯҳ кунанд таҳти рақами 1 қарорҳои ғайриқонунии раисони шаҳру навоҳии кишварро ном бурд. озода раҳмон роҳбари дастгоҳи раисҷумҳури тоҷикистон дар ҷаласаи ахири маҷлиси миллӣ изҳор дошт ки соли гузашта низ нигарониро аз қарорҳои ғайриқонунии раисони шаҳру навоҳӣ дар бораи тақсими замин ба додситони кулли кишвар баён дошта буд. ӯ дар пайи шунидани гузориши Юсуф Раҳмон додситони кулли Тоҷикистон изҳор дошт ки таҳлил нишон медиҳад қонуншиканиҳо дар самти истифодаи замин тамоюли афзоиш дорад. ба гуфтаи роҳбари дастгоҳи иҷроияи раисҷумҳур соли 2019 нисбати беш аз 680 қарори раисони шаҳру ноҳияҳо эътирози прокурорӣ оварда шудааст ки нисбат ба соли 2018 ҳудуд 140 эътироз зиёд мебошад. масъалаи мазкур соли сипаришуда низ зимни шунидани ҳисоботи прокурории генералӣ барои соли 2018 баррасӣ ва боиси нигаронӣ гардид, зикр намуд раиси дастгоҳи раисҷумҳур. ӯ зикр намуд ки 2 сол қабл дар додситонии кулли Тоҷикистон барои назорати қонунгузории замин сохтори алоҳида бо 50 воҳиди корӣ таъсис дода шуд. озода раҳмон зарур хонд ки додситонии кулли Тоҷикистон кор барои пешгирии қонуншиканӣ дар соҳаи истифодаи заминро таҳким бахшад. бар асоси оморе ки наштаи парлумонии Садои мардум аз қавли додситонии кишвар нашр кардааст ки соли 2019 барои бартараф намудани қонунвайронкуниҳо дар соҳаи замин 740 пешниҳод, 1229 амр ва 1064 эътироз оварда 893 нафар ба ҷавобгарии интизомию моддӣ кашида 3245 парвандаи маъмурӣ, 883 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуданд. дар асоси санадҳои додситонӣ 1,3 миллион сомонӣ зарар барқарор ва 8196.14 гектар замин ба ҳолати аввала баргардонида шудааст. ин буд кӯтоҳ маълумот дар барномаи имрӯза. ба канал обуна шавед то ин ки хабарҳои навтаринро якумин шуда аз канали шахтим дастрас намуда бошед. хайр то барномаҳои дигар.